тантанаҳои шукӯҳманди ҷашни наврӯзи ҷаҳонӣ кормандони институти чорводорӣ ва чарогоҳи академияи илмҳои кишоварзиро ба ҳам овард. дар ин рӯз саҳни институти чорводорӣ ва чарогоҳи академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон фазои идона дошт ва занону бонувон бо ба бар намудани либосҳои миллӣ ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ шукӯҳу шаҳомати нотакрорро зам намуданд. бо мақсади дар сатҳи баланд ҷашн гирифтани наврӯзи ҷаҳонӣ хони идона ороста шуда суннатҳои деринаи ин ҷашни бостонӣ пешниҳоди иштирокчиён гардонида шуд. баромадкунандагон зимни суханронӣ изҳор доштанд ки наврӯз ҳамчун бузургтарин оини мардумӣ аз оғози пайдоиш то ба имрӯз ки таърихи беш аз 6000 сола дорад, ҳамчун рамзи сари сол, яъне айёми баробаршавии шабу рӯз, эҳёи табиат ва оғози мавсими кушткор ҷашн гирифта мешавад. таъкид гардид ки чорводорон низ тараддудашон бештар мегардад, чунки агар барои сабзавоткорон баҳор мавсими кишту тирамоҳ давраи ҳосилгундорӣ бошад, барои чорводор баръакс, тирамоҳ давраи ҷуфтикунониву баҳор вақти гирифтани насл аст. бояд зикр намуд ки ҷашни наврӯз ба табиат ва инсон пайванди ногусастанӣ дошта, бо фаро расидани он корҳои кишоварзӣ, кишту кори баҳорӣ ва ҳама гуна ташаббусҳои созандаву бунёдкорона шурӯъ мегарданд. суруду таронаҳои дилписанд ба қалби иштирокчиёни наврӯзи ҷаҳонӣ шодию фараҳ бахшид.